ай 23 феврал раҳкӣ кардагем 7 рӯз мешавад. Ама на нони хӯрдан дора, на пул дора, 7 рӯз шид мардум гишнаву ташна. Хубе дар ҳама дадрни самолёт мисол чанқа гуфтан аму 50-60% шумо гирифтан билета якиҷо гирифтан ки вақти самолёт ҳама хурсанд. Аэропорт основной аэропорт ма дар ҳаёт фақат кадом аэропорт кас меомадам документа чихе барои документ проблема мекардам. Ин ягон инсона на документ пурсидан на барои ба хурсандӣ гусел кардан. Хай зур омадем да ягон тамом на регистрация доштум на миграсион ки карта мегам тариам надоштум. Ҳамин 4 гудакум хурсандира раҳмат гӯям тавои билет фурӯш мона мақсад барои ҳама гуфтум бо ҳамин 2 гудаки майда қатӣ худам да медиде чанд сумай билет даже на 1 минут задержка накардан ҳамон соат ҳамон минути гуфтагишонда мақсад ҳамон чизе ки дар билет навиштагӣ буд ҳамон соат да ҳаракат кардан бехатогӣ омадем Тоҷикистон. Даже 4 чанда фуромадем 5 да навистомадагӣ буд 4 чанда мо уже фуромадем. салому алайкум, хуш омадед ба канали Ройгон Авиа. Айни ҳол шумо тамошо кардасин канали Ройгон Авиара. Бардори азиз, дастгири шумо фақат якта класс мондан, подписатсия кардан ва комментариҳои хуб навистан. видеоро то охирша тамошо кунед. имрӯза маълумото беҳтарин маълумото барои худтон дастрас кунед ва нафарои ки хабардор нестанд ҳатман бирасонед. маълумоти имрӯза дар бораи возврат кардани билетҳои самолёт ва билети автобус, маълумот дар бораи нархномаи билетҳои самолёт, маълумот дар бораи рейсҳои автобус аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия, маълумот дар бораи қарзо аз залатҳои Корона ва Мегафон, маълумот дар бораи ручнои клад. Бо диққат видеоро то охирша тамошо кунед ва нафарои ки хабардор нестанд ҳатман бирасонед бародаро. страховка кардани билети самолёт чӣ хубӣ дорад ва инчунин маълумот дар бораи автобусҳое ки дар Узбекистон дар монданд тӯли 6-7 рӯз. маълумоти имрӯзаи мо дар бораи возврати билетҳои самолёт ва билети автобус. билетҳои автобус вақте ки шуморо дар границаи Тоҷикистон мегардонанд бародаро, билетон возврат дорад. яъне суми шумо чанд суме ки додагин, агар шуморо аз границаи Тоҷикистон гардонданд, суми шумо бармегардад ва агар шуморо аз дар границаи Россия гардонданд, возврат надорад билетҳои автобус ва вақте ки автобус ба Москва мебиёяд мераса ва обратно сафар мекунад, ба нархи дастрас шумо метавонед ки обратно ба Тоҷикистон сафар кунед. ва билетҳои самолёт бародаро, пеш аз оне ки шумо харидори билети самолёт мекунед, ҳатман вақте ки дар авиакасса ҳозир шиден, саволи худтон битин ки билет возврат дорад ё надорад. бениҳоят компанияҳои зиёде ҳастанд ки возврат надоранд билетҳо ва инчунин билетҳои самолёт вақте ки арзон мешавад, бисёртар бевозврат мешавад. аз Внукова, яъне ютер қати шумо вақте харидори билет мекунед, агар шумо аз рейс дер монден, билети самолёт возврат надорад. ва Урал ҳам инчунин вақте ки шумо аз рейс дер мемонед ё ин ки аз 48 соат кам мемонад вақт, шумо мехоҳед возврат кунед, дар ин ҳолат добровольный возврат кардан намешавад. яъне возврат мешавад, но ягон сум авиакомпания намегардонад. возвратҳо чанд намуд мешаванд? добровольный мешавад ва вынужденный возврат мешавад. вынужденныш дар асос, яъне шумо аэропорт шумода ҳуҷҷат метиҳанд, яъне справка метиҳанд ва дар уҷа навистагиаи причинаи гардондани шуморо ай рейс. вақте ки аз Тоҷикистон шуморо мегардонанд, дар Урал ҳам бошад, ютер ҳам бошад, представителҳо шумода справка метиҳанд ва справкаро равон мекунед. дар асоси ҳамун справка билетҳои шумо возврат карда мешавад. авиакомпанияи Somon Air возврат дорад билетҳош. вақте ки шумо дер мемонед ё ин ки шумо парвоз намекунед, баъд ай рейс метавонед ки возврат кунед, но платни возвратҳо мешавад. билетҳое ки ба нархи қимат харидорӣ мекунед, билетҳо возврат дорад, платни. ба ҳамин хотир пеш аз оне ки харидори билети самолёт мекунед, ҳама вақт бупурсед условияҳоша ва премиум, оптимум, комфорт, бизнес чанд намуд билетҳо мешавад. саросима нашида пеш аз оне ки харидорӣ мекунед, пурсед. вақте ки аз Тоҷикистон гардонданд, чанд сумаш возврат мешавад, вақте ки аз границаи Россия гардонданд, чанд сумаш возврат мешавад.
маълумот дар бораи задишкаи рейсҳо ва шахсоне ки аз рейс дер мемонанд. Шахсоне ки аз рейс дер мемонанд, бародаро чӣ хеле ки қайд кардем, бисёртар билетҳое ҳастанд ки возврат надорад. Фақат Somon Air хати возврат карда мешавад, Ютейр надора, Северный ветер возврат надора аз Шереметова ба Бухтар ва Урал надора. вақте ки 48 соат мондагӣ ба парвоза шумо вақте муроҷиат мекунед, мешава возврат карда, фақат платни возврат. маълумот дар бораи нархҳои билетҳои самолёт. Бардораи азиз, бениҳоят зиёд саволҳо мешавад, зангҳои телефонӣ мешавад ки савол метиҳанд ки барои чӣ дар видеот як нарх мегӯй ва зангет мезанем як нарх. Не бародаро, вақте ки видеоро мо пешниҳоди шумо мекунем, ҳамун рӯзе ки видео мебирояд, нарх ҳамун нархе ки ман гуфтагиам, ҳамун нархда мувофиқат мекунад. ва вақте ки як ҳафта, 10 рӯз, 15 рӯз мегзарад, шумо тамошо мекунед, видеоро занг мезанед, нархҳо дигаҳе. Имрӯз гуфтанем ки дига нархҳои билета дар видео намегӯем, ба хотире ки байни харидору авиакассаҳо бисёртар муноқишаҳо рух метавад, аз сабабе ки нофаҳмиҳо зиёд мешавад. аз тарафи моро ҳам хатогӣ мешавад, ба хотире ки мо ҳамун рӯзе ки видеоро мемонем, нархҳо мувофиқат мекунад ба ҳамун рӯз ва рӯзҳои дигар занг мезананд, нархҳо дигаргун мешавад. аз ҳамин сабаб хубтараш, бародарои азиз, ба хотире ки нархи аниқа бифаҳмед, шумо метавонед дар WhatsApp нависен ва рақамҳои телефонда занг занед. хубтара ки нархи ҳамун рӯзе ки шумо занг мезанед, ҳамун рӯзша аниқтарша мефаҳмед. маълумот дар бораи қарзҳои Золотои корона ва Мегафон. Бародарои азиз, бениҳоят зангҳо зиёд мешавад ки аз Золотои корона қарз доранд, метавонанд рафта ба Тоҷикистон ё не. ва инчунин кредитҳои телефон гирифтагианд аз Мегафон, просроченӣ шудагиай. бисёртар савол метиҳанд ки метавонанд сафар карда ё не. ва дар ҳамин ҷа чӣ гуфтанем ба шумо? аввалаш ки хубтараш ки қарз нагирен аз Золотои корона. хоҳ аз Золотои корона боша, хоҳ аз Мегафон боша, хоҳ аз дигаву дигар ҷойҳош ки боша, қарз нагирем, ба хотире ки қарз ин худаш баракати шуморо дур мекунад аз шумо ва рӯз то рӯз зиндагӣ барои шумо мушкил мешавад. ва чӣ хеле ки шумо медонед, расходи шумо ки калон ки ҳастаед, суми патент метаҳед, суми кварплат метаҳед, хӯрданӣ ва ҳамун ойлике ки шумо мегиред ба ҳамин намерасад. ва ба ҳамин хотир вақте ки шумо мегирену кӯшиш мекунед ки кори хуб ёбен ва намеёбен, дигар споридан наметонед. бениҳоят зиёд сайтҳои интернетӣ ҳастанд ки медуред даниёи худтонро пир мекунед ва айни ҳол шумо намедонед ки дар он ҷо кӣ шиштагиа, чӣ кор кардистай, патент, регистратсия, паспорт, ҳама даниётонро роӣ мекунед ва дар ин ҳолат ба ҳама мушкилиҳо шумо дучор шуданатон мумкин аст. ба ҳамин хотир эҳтиёт бошед. маълумот дар бораи ручнои клад, авиакомпанияҳо яъне қонунҳои нав қабул кардагианд. ручнои клади шумо фақат проверка карда мешавад дар ҳолате ки вақте ки шумо регистратсияро мегзарен, посадочни талони шуморо метиҳанд ва шумо мебуроен зал ажиданӣ ва автобус шуморо интизор мешавад, дар ҳамон ҳолат шуморо ручнои кладтона проверка мекунад ва вақте ки размери ручнои клади шумо совпадат намекунад ба ҳамун размери ящикшон ва калона, дар ҳамин ҳолат шуморо метавонанд ки 3500 штраф кунанд. бениҳоят зангҳои зиёд ҳастанд ки моро 3500 штраф карданд барои ручнои клад, новобаста аз сабабе ки 10 кило навистагиай, 10 кило набуромад, но размериш калон буд. бале, ин официални яъне қонун принимат кардагианд, дар ин ҳолат метавонанд ки 3500 штраф кунанд ва бисёриҳо занг мезананд ки барои чӣ 10 килои ручной шумо 5 кило менависем. ба ҳамин хотир ки шуморо штраф накунанд 3500 ва шумо соҳу саломат равен ба ватан бирасен. мешавад ҳолатҳое ки шуморо метавонанд ки аз рейс бигардонанд. вақте ки вақт кам мондагиаш шумо успед намекунед 3500 штрафа супорен, дар ин ҳолат шуморо метавонанд ки ба қонуни авиакомпания аз рейс бигардонанд ва билети шумо дар ин ҳолат месӯзад. страховка кардани билети самолёт чӣ хубӣ дорад? бале бародаро, страховка кардани билети самолёт бениҳоят хуб аст. вақте ки шумо дар авиакасса ҳозир мешавед, билетҳои самолёт страховка қати вақте харидорӣ мекунед хубтар аст. ба хотири чӣ? вақте ки задишкаи рейсҳо мешавад, шуморо полни сумтона мегардонанд. вақте ки ягон ҳодисада дучор мешавад самолёт, дар ин ҳолат ҳам шуморо яъне мегардонанд сумтона
ёки ягон ҳолатҳои фавқулода мешавад, дар ин ҳолат яъне страховая компания шуморо дастгирӣ мекунад. Яъне шумо метавонед ки муроҷиат кунед ба страховая компания, шуморо яъне сумтона бармегардонад ва худои рӯз накунад ягон ҳолатҳои фавқулода ки рух дод, дар ин ҳолат компенсатсия мекунанд шуморо. Ва бисёртар занг мезананд, билетҳои арзон мепурсанд. Бачаҳо ба хотири чӣ? Билетҳо қиматтара, но вақте ки минус мекунанд страховкаша, обедша ва дигар условияҳоша, ва дар ин ҳолат каме арзонтар мешавад. Маълумот дар бораи рейсҳои автобусе ки дар Ӯзбекистон дармонданд 5 рӯзу 6 рӯзу 7 рӯз. ай 23 феврал раҳкӣ кардагем 7 рӯз мешавад. Ама на нони хӯрдан дорад, на пул дорад. 7 рӯз шид мардум гишнаву ташна. Бениҳоят зангҳо зиёд буд, видеоро бисёртар равон карданд. Оё ҳамин ширкат ба шумо тааллуқ дорад, ба ширкати Хуҷанд Транссервис ҳамкорӣ дорад ё не? Ва дар ин савол чӣ гуфтанем бародаро? Не, ин ширкате ки дармонданд ба мо ягон тааллуқ надорад ин ширкат. Ва дар ҳамаи видеоҳо ман мерасонам ки вақте ки шумо сафар мекунед ба автобус, кӯдакои майда бо як бор дига хоҳиш мекунам, падару модарое ки мисол касаланд, саломатишон хуб нест, автобус қати равон накунед. Ин чизоро ман ҳама вақт дар видео гап мезанам. Автобус барои ҳамон нафарое ҳастанд ки аз саломатии худшон боварӣ доранд ва 2, 3, 4 нафаре ҳастанд ки суҳбатҳои хуш мекунанд ки то дар назаршон 4 сутка натова. Яъне 4 сутка шумо сафар мекунед ва барои кӯдакои майда спални надорад ки хоб кунанд кӯдако. Бале дар ин видео ман ҳам тамошо кардам ки гап мезананд кӯдако касал шидаганд ва бале автобус шароити барои кӯдак бурдан надорад. Ва дар ин ҳолат автобус ба ҳамон нафарои дахл дорад ки вақте ки шумо ихтон боварӣ доред ва билетҳои самолёт қимматае, мо кӯшиш кардем ки автобусҳоро ҳам сартем ки каме ҳам боша, шумо осонтар шавад барои омада кор кардан ва зиндагитона пеш бурдан. Автобус ин техникае. Ҳар вақте ки мана занг мезананд, бисёртар савол метиҳанд, ман чӣ мегӯм? Вақте ки савол метиҳанд ки гарантӣ дорад, ман бале мегӯм. Дар кадом ҳолат гарантӣ дорад? Гарантӣ мо фақат такя ба худо мекунем бародарҷон ва ин техникае, ҳама ҳолаташ шиданаш мумкинае. Ход дар ягон ҷо ҳаво каме ҳам сард ки ҳаст, ход дар ягон ҷо мемонад, ход ягон ҷо техника мешиканад ва вақте ки шумо қуввати ба автобус сафар кардан надорен, хубтараш сафар накунем бародаро. Дастгирии канала фаромӯш накунед. Як класс мондан, подписатсия кардан ва комментариҳои хуб навистана. Ва дар комментария нависен ки саломатии шумо барои шумо қиммата ё ки арзон сафар кардан ба Федератсияи Россия. Ва ҷавобҳои шуморо ҳамаша мехонам, мебинам ва рӯз то рӯз мо кӯшиш мекунем ки шароитҳои беҳтарина барои шумо фароҳам гардонем. Худоҳофиз.